салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. пеш аз оне ки навори имрӯзаро сар кунем, мехостам оиди як-ду маълумотҳое ки дар бораи каналамон ҳаст ба шумо каме маълумот диҳам. вақтҳои охир дар каналамон бисёртар наворҳо намебаромаданд ва ин сабабҳои худашро дошт. аз сабабе ки мо сафар доштем ба дигар давлат, яъне ҷои зисти худамонро алиш кардем, чӣ хеле ки дар худамон мегӯянд дигар ҷо кӯчидем. аз ҳамин сабаб ман наметавонистам ки бисёртар наворҳо барои шумо пешниҳод кунам. маълумоти дигар оиди комментарияҳо. вақтҳои охир ман наметавонам ки ҳаматарафа ба ҳамаи комментарияҳо ҷавоб гардонам. ин низ сабабҳои худашро дорад, чунки вақтҳои охир бисёри шахсон дар комментарияҳо маҳсулотҳои худро, яъне реклама мекунанд, бисёртар пешниҳод мекунанд рекламаҳои худро ки ба ягон ҷо кор даъват кардан. ман оиди ин чиз зид нестам ва намехоҳам ки ягон касро хафа кунам. вале чунин ҳолатҳое мешавад ки ҳамон комментарияҳое ки оиди маҳсулотҳо пешниҳод мекунанд ба шунавандаҳо, дигар комментарияҳои зарурӣ дар зери ҳамон комментарияҳо нест мешавад, ё ин ки ба ақиб мегардад ва ман наметавонам пурратар ҳамаи комментарияҳоро бинам, ё ин ки саҳифагардонӣ кунам ки то ки ҳамаи комментарияҳо пурра ба ман муайён шаванд. акнун навори имрӯзаро оғоз мекунем. навори имрӯза оиди ягон хел беморӣ намешавад, оиди як доруе мешавад ки бисёриҳо дар WhatsApp, дар комментарияҳо низ менависанд оиди уколи гарм. барои ҳамин наворамонро то охир тамошо кунед, то ки ба шумо муайян шавад ки дар асл ҳамин уколи гарме ки дар ҳамаи ҷо машҳур аст ва бисёриҳо дӯст медоранд ки ҳамон чизро истифода баранд, асосан барои чӣ тавсия дода мешавад. ростӣ ман ҳайрон мешавам ки барои чӣ бисёриҳо хеле дӯст медоранд ҳамин уколи гармро ва фақат пурсон мешаванд ки шояд уколи гарм гирем ё ҳамроҳи шавҳарам уколи гарм гирем. агар шумо фикр кунед ки ҳамин уколи гарм барои илтиҳобро нест кардан, яъне воспалительный процессро аз организми шумо дур кардан бошад, ин хел нест. ҳамон эффекти дору худаш ҳамин хел аст ки организми инсонро гарм мекунад, вале ягон хел алоқамандӣ бо илтиҳоб, воспаление, нест кардани ягон хел инфексияҳо надорад. аз номаш аллакай маълум аст ҳамин доруе ки бисёриҳо ба қабли уколи гарм истифода мебаранд, кальций глюконат дар таркибаш, яъне кальций дорад, ягон чизи дигар надорад, фақат ки ин намуди як кальций аст. масалан кальций мешавад глюконат кальция, карбонат кальция, цитрат кальция. ҳамаи ҳамин чизо кальций ҳастанд, фақат ки таъсироташ дигар хел аст. масалан як хелаш таъсироташ зиёдтар аст, як хелаш таъсироташ камтар. кальций глюконат бошад, таъсироташ камтар аст. доруҳои гармкунанда, яъне уколҳои гарме ки дар худамон бисёр мегӯянд, намудашон хеле зиёд аст. ҳаст доруҳое ки масалан дар кардиология, дар бемориҳои дил истифода мебаранд, онҳо низ хосияти гармкунӣ доранд, вале онҳоро барои нест кардани воспаление истифода намебаранд. ҳаст доруҳое ки дар неврология, дар бемориҳои асаб истифода мебаранд, онҳо низ хосияти гармкунии организм доранд. вале гарм кардани организм ин маънои онро надорад ки аз организми шумо воспалительный процесс нест мешавад. доруҳои гармкунандаро ба монанди кальций глюконат, кальций хлор дар кадом ҳолатҳо истифода мебаранд? чунин доруҳоро дар ҳолате ки дар организми инсон кальций кам аст, яъне норасогии кальций дида мешавад, бемории рахӣ дида мешавад, дарди мушакҳо, дарди устухонҳо дида мешавад, сус будани мубодилаи моддаҳои организм, дар баъзе ҳолатҳо дар ҳолати асабонӣ, яъне ҳангоми стресс, депрессия, нервозность тавсия дода мешавад. дар асабшиносӣ бошад, дар баъзан ҳолатҳо барои беҳтар кардани фаъолияти системаи асаб кальций глюконатро тавсия медиҳанд. ба ғайр аз кальций глюконат боз доруҳои дигари гармкунанда аст, чӣ хеле ки дар боло қайд кардам, ба монанди магнезия ки бисёртар дар асабшиносӣ ва дар бемориҳои дил, яъне кардиология истифода мебаранд. масалан магнезия вақте онро ба организм ворид мекунанд, хосияти гармидиҳияш беҳад бисёртар аст назар ба кальций глюконат, вале он противосудорожный эффект дорад, яъне мушакҳои шуморо расслабид мекунад, кори дилро беҳтар мекунад, асабониятро бартараф мекунад, стрессро дур мекунад, вале ягон хел алоқамандӣ бо воспаление надорад. инчунин ҳангоме ки дар организми инсон норасоии витамини D, остеопороз дида мешавад, метавонанд ки аз кальций глюконат истифода баранд. дар баъзе ҳолатҳо бошад кальций глюконат барои аллергия низ кӯмак мекунад, яъне аллергияро бартараф мекунад, вале на дар ҳама ҳолат ва на дар ҳар кас ҳамин чиз фоида мекунад. аз ҳамин сабаб доруҳои гармкунанда, яъне уколҳои гарм хеле зиёд ҳастанд ва ҳамаашон хосиятҳои худашонро доранд. масалан панангин хусияти гармкунии организм дорад, вале бисёртар дар кардиология, яъне дар соҳаи бемориҳои дил истифода мешавад. магнезия хосияти гармкунӣ дорад, бисёртар дар бемориҳои асаб тавсия дода мешавад. ман уколҳояшро, яъне
таблеткаҳоро дар назар надорам. Инчунин калтсий глюконат бисёртар дар норасоии витамини D ва калтсий тавсия дода мешавад ва дар ҳолати воспаление ягон хел фоида намекунад. Инчунин калтсий хлор ҳаст, ки дар вақтҳои қадим бисёртар тавсия медоданд, ҳоло бошад ба ягон кас тавсия дода намешавад. ин ҳам намуди калтсий аст, фақат ки таъсироташ сустар аст. инчунин дар вақти воспаление ягон хел фоида намекунад. дӯстони азиз, умедворам ки ба шумо фаҳмо шуд ки дар кадом ҳолатҳо уколҳои гармро истифода мебаранд. агар навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омада бошад, чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.